ҳамдиёрон азиз, салому алайкум. Саҳари рӯз аст, рӯзи 4 август соли 2024. Қарор дорам дар Нагорни пешаки шаҳри Душанбе. Ин шаҳри Душанбе мебошад. Тахминан аз қабристония нишон диҳам. Ана ин қабристонии Саросиё дар ҳамин адир. ва ба шумо нишон медиҳам чил дар шаҳри Душанбе писта мебандад. Ино бинед. ин намедонам 10 кило бастагӣ, 15 кило бастагӣ, 20 кило бастагӣ. Ина бинед. ҳоле мегӯям ки дар шаҳри Душанбе писта намешавад. Писта шава бинед. ангурбори хуша бастагӣ. худо раҳмат кунад, ҷойашон ҷаннат кунад ҳама одамое ки ин пистаро шинонданд. Но гуфта намонад ки инҷа писта бисёр аст. ин пистаро ҷангал шинондагӣ, хоҷагии ҷангал. намедонам, мумкин 50 сол пеш шинондагӣ, 60 сол шинондагӣ. ҳамин пистазор аст. ва ҳамаш намебандад. пас аз якта, пас аз дута бастагӣ, лекин анохел бисёр бастагӣ. ин пистаҳои аз дона шинондагӣ аст. бепайванд. мана мерем яти дигараш бо он тараф, унҷа равем нишон диҳем. мана бинед чӣ қадар бисёр бастагӣ. ин писта на обро мебинад, на поруро, на нигоҳубинро, на доруро. бо чӣ хеле ки ман иттилоот дорам, аввалои солҳои 2000 вақте ки қувваи барқ набуд, ҳезум набуд, инро ҳамашро аз бихи бутта бурида ҳезум кардагӣ буданд. барое ки писта агар ки буред ба ин хел панҷа мезанад. дидед? як худаш тоқа панҷа намезанад, буред ба панҷа мезанад. ҳар якташро ки буриданд панҷа зада буромадааст. ва ҳаёт ширин аст. боз барои ҳаёт мубориза бурда ин писта нашонамо ёфтааст. ана аҷибаш ҳамин аст ки ин замин на обро мебинед, ина бинед, на обро мебинед, на поруро, на побелро, на нигоҳубинро. ана ҳамхел писта мебандад. ана ҳамдиёрони азиз, барои чӣ ман шуморо ташвиқ карда истодам пистаро? барое ки 2 соли аввал шумо камтарак аз об мекашед, об метед, пистаро дар замин мечаспонед, баъд дигар тамом. барои дигар на дору мезанеду, на пору мерезеду. хак одамои бехуша ман гуфта истодам. на об метиҳед, лекин дору занеду, пору андозед, ин беҳтарин пистаҳо мешавад. ҳамин ҳаҷми писта аз ин агар пору дору резед, нигоҳубин кунед, об диҳед, аз ин 2 маротиба калонтар мешавад. аз ин пистаҳои маҳаллӣ, ҳамин пистаҳои маҳаллӣ мо 2 маротиба калонтар мешаванд. ана ҳамдиёрони азиз, ман ба ҳамаи шумо ташвиқот мебарам ки албатта дар ҳамин талу теппаҳои бисёре доштаӣ бошед. ҳамин чарогоҳ ягон фоидаам намебинед. чарогоҳ мешавад, баъде ки пистаи шумо калон шуд, моли шумо чаридан мегирад дар тагаш, баргашро ҳам мехӯрад. лекин ҳатман бояд пистазорро дар Тоҷикистон зиёд кунем, чунки писта дар ягон вақту замон дар ягон мамлакат арзон нашудааст. ҳамин пистаи маҳаллии мо агар ҳамин ношукуфта бошад, агар мумкин 70-80 сум фурӯшед, бо шикаста фурӯшед агар 150-200 сомон. ин маҳаллии мо писта ширинтарин, бомаззатарин пистаи ҷаҳон мебошад. лекин афсус ки як майдатар аст, харидораш кам аст. лекин пистаҳои маҳаллии калон ҳаҷмам акаи ҳоҷи шариф пистапарвар, ходими калон оид пистапарварӣ писта кардагӣ аст. он касам нишон метиҳам ба наздикӣ ба ман ҳаст. ана ҳамдиёрони азиз, дар бораи писта бо чӣ гӯям? мезанед мекунед, ягон
نهالای دیگر رو فروخته نمیتونید، لیکن پیسته رو همون وقت شما میفروشید. در تمام تاجیکستان به غرض پامیر پیسته میشود. در درون خونه هم میشود. آدم میگن که در درون خونه هم میشود. چی به در بیرون میشود؟ در درون خونه نه. در درون خونه هم میشود پیسته، در بیرون خونه هم میشود. در دشت هم، در اگرودم، در زمینهای آبی هم با بهتر در زمینهای آبی میشود. و زمینهای آبی معنای آن که شما آب دید. ما نمیگویم که زمینی پخته رو شما پیسته زور کنید. شما را هیچ که نمیموند زمین پخته رو پیسته زور کنید. زمین للمی رو آبی قطعی آب کنید. یا زمینایی که قرار باغداریتون اجازت هست پیسته زور کنیدتون از همه بهترینش است. ما پیسته ترکی میبریم پیوندی در 4 سال میبندد. پیسته از دانه‌اش باشد در 10 12 15 سال اگر بندد میبندد، نبندد ان نوبرین نمیبندد ان نوبرین. و اگر شما از خودتون پیسته ارزان غلط گفته شنونید، حتما 3 سال پس باید پیوند کنید. میتوانید خودتون شنونید، میتوانید از ما دسترس کنید. همداران عزیز در پناه خدا باشید، با گروه انگور و باغ باشید.